ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони канали Автотиҷи. ҳама каса хубанд тинҷан. дӯстони азиз, дар ҳамин аввали имрӯза мо якчандта мошинои нав қабул кардем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар дар шумо хона, замин, мошин, квартира ягон техникаи компаниё боша, агар имо WhatsApp мондем, WhatsApp дар хубаш роя кунед, рекламаш мекунем, суратоша, маълумотош қатъи мо рекламаи фасонаш мекунем. имрӯза видеонавор дорем. Mercedes-Benz кузов 124, Daewoo Matiz, Daewoo Lacetti, Toyota Astra, Opel Astra ду дона қабул кардем. Opel Astra фасаи дар кузови караван ва дигар мошино баҳри шумо. навора бо диққат тамошо кунед. ҳама касба бачаҳко поддержка ядгар кунем. як бор дигар идои гузаштақати ҳамата табрик мекунем. бардор азиз, качесвара баланд карда монед, навора бо диққат маълумотро гӯш кунед. электроскутери арзон ба хотири шумо навор кардем. хулас навори зур эълона сар мекунем. навора тамошо кунед. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. имрӯза Toyota Ipsam қабул кардем ки солиш 1998 сол. дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхии Румӣ қарор дорад. вид ранги мақсад Матиза монандӣ дорад. 20000 сум меган, бо савдош мекунанд. бензин, газ, мотор, ду коробкаш автоматай. савдо дар назди мошин дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. хуб, мақсад масъалаи хадавой дора. беҳуда занг назанед. харидори аниқ бошад, бо савдо мекунем. бо камтар муомила. хулоси гап дора. краскаш ҳамин ҳолат. дискои зур, мотор, коробка плюс хадавои соз, бензин, газ, автоматика. бо савдо хулас мешавад. касоне ки мехарида бошед, ҳамон нафаро ҳамин рақамҳои 939 да занг бизанед. аз номи канали Автотиҷи муроҷиат кунед. худохоҳад бо арзонтон мекунанд. маслиҳат кунед, мошинчаро барем бигирем. барои азиз 20000 сум. дуюм мошини фурӯшии мо Daewoo Matiz аст, ки соли бароиш 1998 сол. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. савдо мешавад бо нархи 20000 сомонӣ. матизчаи тоза ёфтем дар шаҳри Душанбе. қарор дорад. мошини Душанбе. бензини холӣ, моториш 08-тай, коробкаш автоматай. рости матизое ки мақсад арзонтаранд, автомат камёбанд. ҳамеша ҳаракат кардем арзонтарша пешниҳоди шумо гардонем. сон мега ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳолати мошин хуб, состояние соз. савдо мешавад 20000 сум. сеюм мошини фурӯшии ирӯзаи мо Mercedes-Benz кузов 124 қабул кардем ки солиш 1988 сол. ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский районда қарор дорад. 30000 сомон меган. бензин, газ, мотор, коробкаш механика. дар ҳолати хубай. мошин нахаду дар ҳолати беҳтарин. мотори сечка, коробка сечка, газ евро 4 загяй, хадавои тӯбчай, дадари пеш электропакет, краска тоза, дискои зур. мошин нахаду савдо мешавад бо нархи 30000 сомонӣ. дӯстон, тамошобинои муҳтарам, замин, хона, мошино боша дар шумо, роиш кунед. имо WhatsApp дар аввали навор мондагием. роиш кунед суратоша. касоне ки мошин роӣ мекунед, дӯстон, ҳамин мошинтонро видео кунед, телефонро баракӣ бигиред. ё ин ки натонед, як 10-12 суратҳои фасон ранга бачаҳко гирифта роимон кунед. худо хоҳад рекламаш мекунем. мегзарем ба чорум Lacetti фурӯшӣ. Lacetti 55000 сомонаи чотка 1990 номерош падарка аз номи канали Автотиҷи. 2005 сол. дар шаҳри Истаравшани Бостонӣ қарор дорад. бензин, газ, мотор 1.6, коробкаш автоматика. дӯстон азиз, бениҳоят мошинча тоза, зур, қадамда маъқул шид. краскаш бениҳоят тоза. Lacetti-ё ака состоянияш чотканд, чунки ино ҳамашон мошинои навбаромаданд. дӯстон азиз, мотор 1.6 автоматика. кузов кор надорад. тонировка, техосмотр нав, балоношам навай. дарони мошин тоза ҳакай. камбуд хулас мақсад надорад. бигема мешавад. дӯстон азиз, 55000 сомониш мега. ака ба хотире ки мошинча тозаай, солшам конест, ба ҳамин хотир 55 та меган. яки бо ҳар як мошине ки мо реклама мекунем, аз номи мо гап занед. худо хоҳад арзонтон мекунад. дӯстон азиз, марамат занг зад маслиҳат кунед. рақамҳои 987.
мегзанем ба панҷум мошини фурӯшии рӯзаи худмон. Караван Opel Astra дар кузови универсал. Тамошош кинед. сезони караване. Ба ҳамин хотир мо ҳар наворда пешниҳоди бинандагон мекунем. Соназид бо нархҳои арзонша 28000 мега, солаш 96 сол. Моториш 1.6 коробкаш механика, гази бензин 28000. Рақамҳои 901 да муроҷиат кинед. Мошин газу бензин кор менамега, ходовои балонош созай 100%. срочно савдо мешава. Мақсад беҳуда занг назанед. Ахирон нақшай 28000 сомонӣ. муомила кинед дӯстон азиз. рақамҳои 901 да занг мезанед. мақсад маълумоти праша бигиред. кадом мошине ки реклама мекунед, аввал мақсад харидори конкрет мебошад, як занг занед ҳамин мошинаро фурӯхтан нафурӯхтан, баъдан рафта хабар бигиред дӯстон. бисёри бачаҳо мақсад мераванд, нопурсида мераванд, аму театрша мерасад, номрош киштагӣ хел накунед. шашум мошина тамошо кинед бародари азиз. Астраҷи харо ҳамҷа бошед. боз иққат гӯш кинед. краскаи сафедаш. солаш 2006 сол. ноҳияи Қумсангир ҷайҳонда қарор дорад ки 60000 мега муомила дорад. хулос гап. бензин, газ, мотор 1.4 коробкаш механика. рости ҳамин канал нав кушодем. баъзе вақт мешава просмотр кам мешава, баъзе вақт бисёр мешава. ҳамон вақте ки просмотр кам мешава, бачаҳо аддуши ҳама каса ҳами навора гирифта поделиса кинен, имо ватсап история монем. хулас поддержка кинен, беҳтарин мешава бачаҳо. мотор 1.4 коробкаш механика, бензин, газ. мошин дар ҳолати беҳтарини зур қарор дорад, срочно фурӯхта мешавад. ягон дард надорад мега 100% гарантия без мақсад без проблема да, гарантияш қатъӣ. гази евро 4 заводской, моториш 1.4 турбо 10 литр да, мақсад ҳамқасхо дорад. ҳафтум мошина тамошо кинед. боз як дона Opel Astra аст ки солаш 1999 сол. и дига маркашай 52000 сомониш меган, бо савдо мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, савдо мешавад. касоне ки любители бошен, агар яъни рақамҳои 931 да занг мезанед, муроҷиат мекунед, меред мегиред. 52 та бо савдо дорад. газ, бензин, мотори 1.6 коробкаш механика. мошинаш мо хеле реклама пасонаш мекунем, бачаҳо рӯй кинед. мотори 1.6 коробкаш механика, срочно фурӯшӣ мефурӯшем. Астраҷира 99. газ, бензин, 4 баллон, нав электропакет савдо мешавад. балонош мега магазини пачка задагианша, краскаш бениҳоят тозакай. хулас маълумоти пураша ҳар як мошина худотон буд чо мекунед, занг мезанед, масъала мекунед, мегиред. алиши вариантора гуфтагӣ нестанд дӯстон. ҳай худотон пешниҳод кинед, может бит алиши варианторам дошта бошад. занг мезанед, масъала кинед. мегзанем ба ҳаштум электроскутери фурӯшии рӯзаи худмон. ак тамошо кинед. қисмати аслӣ электроскутер. мешини худаш мерава ширинар, кнопкаро биҷиқда меги 800 ватта. душанбеда 3850 сум. нав пачка, модели нав омад. мега мотор аккумулятор гарантия, зарядники инаки зарядаш 70-80 км. время заряд 5-6 соата пур мешавад. скорост 57 км соаташда, мақсад ҳамиқа ҳаракат мекуна. пул қати заводид мешава. новый зарядник, доставка ҳам доранд. ами рақамҳои 981 да занг мезанед. аз номи канали автотиҷи. хулас любой навҷа доставкатон мекунанд. муроҷиат кинед бачаҳо. ҳама каса аддуши ба хотир меҳато поддержка кинед, лайк занед, подписатсия кинед. бовар мега хона мошини арзон ҳамин канали ман иншоалло миёем бачаҳо. хайр.